ноҳияи Мастчо аз минтақаҳои рушдкардаи соҳаи кишоварзӣ ба шумор рафта, деҳқонону кишоварзони ин ноҳия дар самти пахтакорӣ ва парвариши навъу намуди гуногуни полезӣ шӯҳратёр гардиданд. ҳоло дар ҳамаи хоҷагиҳои деҳқонӣ кишти зироатҳои баҳорӣ мувофиқи нақша идома дорад. дар структураи кишт пахта мавқеи хос дошта, соли равон дар ноҳияи Мастчо дар майдони 12500 гектар пахта кишт карда мешавад. тибқи иттилои масъулини раёсати кишоварзӣ, майдони кишти пахта дар ин ноҳия нисбат ба соли гузашта қариб 3000 гектар зиёд гардида, барои таъмини нақша тадбирҳои зарурӣ андешида шудааст. ба андешаи мутахассисони соҳа дар интихоби тухмӣ, бахусус ҳосилнокиаш баланд ва ба иқлими минтақа мувофиқ, бояд мутахассисон ба хоҷагиҳои деҳқонӣ маслиҳату машварати зарурӣ диҳанд, зеро баланд бароштани ҳосилнокӣ аз масъалаҳои муҳим ба шумор рафта, дар баробари таъмини иҷрои дурнамо боиси бештар гардидани даромади хоҷагиҳои пахтакор мегардад. дар ноҳияи Мастчо аз аввалҳои моҳи апрел ба кишти пунбадона оғоз намуда, то ба санаи 15 апрел дар майдони беш аз 3100 гектар пахтакиш карда шуда, ин нишон дод 26% нақшаро дар бар мегирад. мавриди зикр аст, ки дар ноҳияи Мастчо ба масъалаи оқилонаву самаранок истифода намудани замин, иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва таъмини структураи кишт, гурӯҳҳои корӣ дар ҳамаи ҷамоатҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронда истоданд. имрӯз мо фаҳмондиҳӣ касодаем барои халқи ноҳияи Мастчо, ҳама мефаҳманд, чӣ хеле ки ҳозир шумо худ огоҳ шудед, мардуми ҳами деҳқон худаш гуфтода ки беда барои мо зарар аст. мо бедаро шикаста пахта мекунем, барои он ки пахта сиёсати давлат аст, саноат мешавад, ҷои корӣ мешавад, мардуми мо бо ҷои корӣ таъмин мешавад. хусусан дар ҷамоати деҳоти Палдорак аллакай 184 гектар замини холӣ монда буд, ки умуман мардум ба кишт фаро намедоданд, имрӯз тайёр карданд барои кишткори пахта. бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Мастчо, гурӯҳҳои корӣ аз ҳисоби мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, идораи замин, раёсати кишоварзӣ ва дигар сохторҳои дахлдор ташкил гардида, ҳолати истифодаи замин, раванди кишти зироатҳои баҳорӣ ва иҷрои структураи киштро дар ҷамоатҳои деҳот мавриди омӯзиш қарор дода, ҳидоятҳои роҳбарияти олии давлат ҳукуматро ба саҳми сокинон мерасонанд. гуфта шуд, ки чунин тадбирҳо самар додааст ва заминдорони хоҷагиҳои деҳқонӣ бо дарки муҳимияти масъала дар заминҳои обие, ки қаблан беда кишт намуда буданд, кишти зироатҳои баҳориро ба роҳ монда истоданд. хусусан худам 2 гектар замин дорам. 1 гектар 35 сотихиш пахти кош додам, гашти 45 сотихиши харбуз чизе полезӣ мекорам. гурӯҳи корӣ омадан пеш ҳами замин мебинед беда буд, гӯем ки ёришқа буд, трактор кор карсода пахти кош додем. замин самаранок истифода барад, чӣ хеле шумо менед пахти бойгирим давлат аям хеле. барои хотир ҳамон бедар шикастем, худото дисода пахташ кош додем. деҳқонони ноҳияи Мастчо дар самти парвариши полезӣ, бахусус харбузаву тарбуз таҷрибаи бой доранд ва яке аз таъминкунандагони бозори истеъмолӣ ба шумор мераванд. дар ноҳия дар баробари кишти дигар зироатҳо имрӯзҳо ба кишти навъу намуди полезиҳо низ таваҷҷӯҳи бештар равона шудааст. деҳқонону хоҷагиҳои кишоварзӣ ва аҳолӣ хуб дарк намуданд, ки дар сурати иҷрои саривақтии корҳои агротехникӣ ва дар муҳлати оптималӣ кишт намудани зироатҳои кишоварзӣ ҳосилнокӣ баланд гардида, аз ин ҳисоб даромади бештар ба даст овардан мумкин аст. дар ҷамоати деҳоти Палдорак зиёда аз 3000 гектар замини корами обӣ мавҷуд аст, ки аз он 2000 гектараш барои кишти пахта пешбинӣ шудааст. имрӯз чӣ хеле ки шумо шоҳидон ҳастед, дар хоҷагиҳои калонтарини ҷамоат кишти пахта гузаронда шуда истодааст. аслан дар мо 500 гектар нақшабандӣ шудааст барои полезӣ. дар ин минтақае ки шумо мебинед, аслан харбузу тарбуз бисёр барои бозори вилоят таъмин кардан то ҷумҳуриро вобаста шудагӣ аст. барои мо 500 гектар замин барои кишти харбузу тарбуза то ба имрӯз 150 гектар замин кишт карда шудааст. вале корҳо дар ин сабт идома дорад. таъмини оби полезӣ яке аз масъалаҳои муҳиму ҳалталаб ба шумор меравад. бо назардошти зиёд шудани майдони кишт дар ноҳияи Мастчо аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳия дар самти беҳтар намудани таъминоти оби полезӣ тадбирҳои зарурӣ андешида шуд. тибқи иттилои мавҷуда дар ноҳияи Мастчо 17 пойгоҳи обкашӣ
бо фарогирии 56 дастгоҳи барқӣ мавҷуд буда, тавассути онҳо бештар аз 22500 гектар замини ноҳия обёрӣ карда мешавад. мавҷудияти 570 адад чоҳи амодӣ дар вақти киштукор дар таъмини оби полизӣ мусоидат мекунад. гузориши Сайфиддин Шаҳобиддин, Фарҳоди Абдулло, Салимҷон Шамсиев аз ноҳияи Мастчоҳ.